салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд яки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, яккомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 41 метр квадратсия нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 46 метр квадратсия нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, яккомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 47 метр квадратсия нархаш бошад. 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, рӯбарӯи фабрикаи Ширин, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 метр квадратсия нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 42 метр квадратсия нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бӯстон Чикаловский, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 55 метр квадратсия нархаш бошад. 179 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи фурӯшӣ дар Бобоҷон Ғафур, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 46 метр квадратсия нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи фурӯшӣ дар Ҳисор, шаҳраки Шарорат, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 48 метр квадратсия нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯллоб, райони Шамсиддини Шоҳин, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадратсия нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯллоб, райони Шамсиддини Шоҳин, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад.
44 метр квадрат нархаш бошад 170,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саатфоизаи квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунад.